шунавандагони шабакаи қадамшои соеб, обуна шудан ва лайк гузоштанро фаромӯш насозед. дар зиндагӣ одами бехешу табору дӯст зиндагӣ кардан номумкин аст. марду зан дар зиндагии оилавӣ дар тӯю маъракаю ғаму андӯҳашон аввал хешу таборро даъват менамоянд. аммо тавре дар зиндагии имрӯз мушоҳида менамоем, қисми зиёди занҳо тоқати пазироии хешу табори шавҳарро надоранд. аммо агар хеши худи зан ба хона биёяд, аз хурсандӣ болу пар бароварда, тамоми будшудашро сари дастархон оварда, бо чеҳраи хандон меҳмондорияшон мекунад. чаро? ба ин назарпурсӣ мо шаҳрвандони пойтахт ва хусус занҳо чунин посух доданд. сафармо Файзиева, хонашин: ростӣ ба ин суоли шумо ҳайронам, ки чӣ ҷавоб диҳам. агар гӯям, ки хеши шавҳарамро дӯст медорам, дурӯғ мешавад. агар гӯям, ки чашми дидан надорам, пас айб аст. ман ҳамин қадар гуфта метавонам, ки ягон зан хеши шавҳарашро хуш надорад. Саидхола Саид, агроном: ман борҳо дарк кардам, ки занам он қадар бо хешу таборони ман рӯи хуш намедиҳад, аммо агар ягон хеши дури худаш биёяд, даррав дастархон партофта оши палав мепазад. барои хешони ман бошад, қошу қавоқ карда мегӯяд, ки рафта харид кун. шояд ин аз азал ба ҷинси зан хос бошад. Насиба Файзуллоева, варзишгар: ман баъди шавҳар кардан дар хонаи алоҳида зиндагӣ кардам, аммо агар аз ҳарду тараф хешу табор биёяд, ман як хел муносибат мекунам. ягон хел фарқият байнашон намегузорам. Фирӯза Карим, духтури занона: ҳозир замоне расида, ки ҳар кас меҳмони рафтан хуб фикр мекунад, ки чӣ қадар он ҷо бимонад. масалан, ману шавҳарам сахт серкорем. агар ба ҷое меҳмонӣ равем, аввал зангашон мезанем, нохост намеравем. хешони шавҳарам мисли хешони худам бо ақлу бофаҳманд. Наврӯз Амирӣ, бонкир: ман чунин андеша надорам, чунки зани ман ҳамеша чеҳрааш хандон асту хешони маро хеле хуб қабул мекунад. Сарвиноз Азимова, муфаттиш: ман ба ин андеша розиам. хешони шавҳар ҳамеша дарди саранд. Умари Назар, коргардон: хеши зан ҳамеша қайла мехӯрад. ин аз азал буд, аммо ин тавр рафтор кардани зан ба худи шавҳар вобаста аст. агар мард сустирода бошад, занаш калони карда бо хешони ӯ ҳамин тавр рафтор мекунад. Муҳиддин Мусо, муҳоҷир: ин гап ҳақ асту рост аст. зани ман ҳамин ки омадани бародар ё ягон аппаву хоҳари маро фаҳмад, зуд бемор мешавад, сараш дард мекунад. аммо агар хешони худаш биёяд, пешакӣ дастархон партофта тайёрӣ мебинад. Зулхумор Азизова, рӯзноманигор: ман ростигап меҳмонро дӯст медорам, чунки дар хобгоҳ бо шавҳарам зиндагӣ мекунам ва хешони худаму шавҳарам ин ҳолати моро дида ба меҳмонӣ намеоянд. Мадина Уразова, фурӯшанда: хешони шавҳарам одамони хубанд. дар як сол ҳамагӣ 2 маротиба ба меҳмонӣ меоянд. агар ба ягон маърака даъват намоям, бо 2 дасти пур меоянд. шумо чӣ андеша доред, шунавандагони азиз? обуна шудан ва лайк гузоштанро фаромӯш насозед.